ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро мошинои боркашанд. Фақат мошинои боркаши беҳтаринанд, қимати арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонам баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядуна лайка биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, аз шумо миқа хоҳиш подписатсия кунед, ядуна лайка биҷиқед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед, иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экрана бигиред, равон кунед, мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. пага бародаро иншоалло тракторҳои фурӯшиам баҳри шумо пешкаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. ҳамин дона лайки бепула бародаро биҷиқед, фаромӯш накунед. гурӯзавои камаз соли баромадаш 1996 солай. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархша 80 000 сомонӣ мега. бародаро бо савдо карда мешавад. камаз соза ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархшаш 80 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро камаза хутон бинед. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародарои азиз, аз шумо ҳамиқа хоҳиш ядона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон боше, подписатсия кунед. гурӯзавик зил соли баромадаш 1993 солай. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. срочно фурӯхта мешавад. кузовиш 4 метраи бародаро, балонош 80%, моториш коробка ремонт шудагиай, ҳамаш 100%, нархиш 42 000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. нархиш 42 000 сомонӣ бародаро. касоне ки харидори ина балонро хутон бинед. касоне ки харидори аниқи марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат занг занед. ина бародаро присеби фурӯши срочна қарор дорад дар шаҳри турсунзода. нархша 11 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. я балониш нестак, неки ҳамаш 100%. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат занг занед. гурӯзави Kia Bongo соли баромадаш 2009 солай. сӯзишвориш бензинай бародаро, қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархша 75 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. балоно ҳамаш наванд, ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина бародаро, касоне ки харидор бошед, ҳамин чизо ки дар корту боша, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. Mercedes Benz Sprinter соли баромадаш 2005 соле бародаро, сӯзишворӣ дизелниай, кузовиш фургон, объем мотор ДВД, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. электропакетай, сентри замокай, ҳама чизаш 100%, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархша 140 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин Мерседес дастрас кунед. Самосвал ина бародаро, моториш 336, коробка 12 тай, мост 16 тонн мебарад, балонош 70%, техпаспорт дорад. қарор дорад дар ноҳияи Панҷакен. нархша 200 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. дар навори имрӯза ҳамаш бародаро ҳамин мошинои боркашанд. ина бародаро, нархиш 200 000 сомониш мега. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин камаз дастрас кунед. марҳамат занг занед. Mercedes Benz соли баромадаш 2010 солай. сӯзишворӣ дизелниай бародаро, кузовиш фургонай, объем мотор ДВД, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хубай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. объемаш ҳамаш 100%, задагӣ пусидагӣ надорад. 2 моҳ шудааст ай Германия овардагиша бародаро, ҳамаш 100%, бештар маълумот дар рӯи экран навистагиай. нархша 147 000 сомонӣ мега, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед.
Mercedes Benz соли баромадаш 2003 сол аст. Сӯзишворӣ дизелия, кузов фургон, объем мотор 2, коробка передачи механикая. Срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 36 000 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. 36 000 сомонӣ беҳад арзон аст бародаро. Касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Ҳама 100% мега ягон камбудӣ надорад. Мегирӣ фақат таксӣ кор мекунӣ. марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Грузовой Honda Porter соли баромадаш 1999 сол аст. қарор дорад дар ноҳияи Рашт. маълумоти бештар бо телефона мега. нархша 28 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надорад. хай дига камбудӣ ягон чиз дошта боша, ин рақамҳош дар рӯи экран занг занед, шумо худтон пурсон шавед аз соҳибаш. бародаро, моро ҳамиқа маълумот додагия ки бештар маълумот бо телефон мақсад занг занад гап мезанем. касоне ки харидор бошед ё нашод ҳами Портер фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экран. Самосвал КамАЗ 5511 қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. гуфтем бародаро, нархша 55 000 сомонӣ мега. ина КамАЗа худтон бинед, ягон камбудӣ мега надорад. ҳамаш 100%. бештар маълумотро хай худтон аз соҳибаш дастрас кунед. ина балонош наванд, ҳамаш 100%. нархаш 55 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор ё нашод ҳами КамАЗ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Грузовой Daewoo Damas соли баромадаш 2013 сол аст. сӯзишворӣ бензин бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. вагони вагон овард дар ҳолати беҳтарина мега. нархша 6 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. бародаро, нава, ягон камбудӣ надорад. 2013 аст. касоне ки харидоре ё нашод ҳами фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро нашод, ҳуҷҷат, техпаспорт, дигар чизош, нашоди чизош аз соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро комбайн дар ҳолати олия қарор дорад. дар ҳолати олӣ қарор дорад. солаш соли барориш 2002 сол аст. 4 балони нав дорад. қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг. нархша 150 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳами комбайн дастрас кунед. грузовой Honda Libero соли баромадаш 2001 сол аст. қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. ҳама ина дигар чизош, солаш, ҳама чизош дар рӯи экран нависагия бародаро. ҳамаш 100%. техпаспортш 11 моҳи дига. балонош наванд. нархша 69 999 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. ҳамаш 100%. касоне ки харидори нашод ҳами фаҳмидан мехоҳед, ина ҳамаи маълумотш дар рӯи экран нависагия бародаро. касоне харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. Mercedes Benz соли баромадаш 2006 сол аст. бародаро, сӯзишворӣ дизелия, кузоваш фургона, объем моторш DVD, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати беҳтарина қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 153 000 сомонӣ мега. балонош наванд, ягон камбудӣ надорад. 153 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бе ина калёнкаҳо шукандагӣ нестанд. марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас. Самосвал Зил соли баромадаш 1975 сол аст. техпаспортҳо 2022 6 июл аст. 4 балонош 90 аккумулятор нав. ҳамаш 100%. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархша 38 000 сомонӣ мега. газ задагия бародаро, тиёра аст. 38 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой Газел соли баромадаш 2007 сол аст. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. вагон аст. нав овардагия. моторш объем моторш DV5 аст. дар ҳолати беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. нархша 100 000 сомонӣ мега.
бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашодами газел фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Honda Starex соли баромадаш 2000 май. сӯзишворӣ дизелия бародаро, кузоваш караван ворея калонай, объем мотор 2, коробка передачи механикай, срочно фурӯхта мешавад, ҳамаш 100%, ягон камбудӣ, пусидагӣ, рехтагӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархша 35 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидорӣ, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародарои азиз, аз ҳамаи шумо миннатдорам. худо нигаҳбонту. Як дона лайка фаромӯш накунед.